салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Astra F ҳастем бародаро, яъне каравани простой, солаш 97, сӯзишвориш газ, бензин, кузов универсалный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолати беҳтарин. мошин бародаро матоъ, коробкаи ходовош ҳамаш 100%, баллонош 80%. задаги пӯстагӣ надора, бениҳоят мегӯям мошин кам гаштагия. соҳибаш бародаро Россия рафтагия, ягон мошин мақсад ки одами мошинҳайкал мегӯя нестай, ба ҳамон сабаб фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, нарша 27 000 сомон мега. ҳуҷҷатҳои солонаш буд чидагиам бо арзони хубаш мекуна. касоне ки харидор ҳастед, марҳамат рақами рӯи экранда занг занед. мошина чӣ хеле ки дидед бародаро, хеле печондагӣ мондагиай, солошна фурӯхта мешавад. рақами рӯи экранда ватсапе бародаро, рақами Россия метавонед ки муроҷиат кунед. мошини дигари мо бародаро тангини фурӯшӣ ҳастед, солаш 2007 сол. коробкаш механик, ҳолатиш бениҳоят хуб. мошин бародаро моторш навай, хардавоишам нав кардагиай, аккумулятори пачка дорад, 4 баллони ҳолати хубда қарор дорад. мошини хулоса бародаро 100% тайёра мегирӣ, ҳай мекунӣ. танҳо ҳуҷҷатҳои солонаш буд чидагианд. дига ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Восе, нарша 18 мега бо савдо мешавад. касоне харидор бошед, метавонед ки рақами рӯи экранда занг занед. ВАЗ 2107 ҳастай бародаро, солаш 2003, сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро нахаду ҳамаш 100% кор мекуна. қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, нақшаш 14500 мега. харидори ане боша савдо мешавад назди мошинда. касоне ки харидор ҳастед, марҳамат рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти баландтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини дигари мо Toyota Mark II ҳастай бародаро, солаш 97, сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объем 2.4, коробкаш автомат, ҳолатиш бениҳоят хуб. мошин бародаро ҳуҷҷат дора, матоъ, коробка ходовои соз, электропакет, сентр замок. мошин полный молодёжник кардагиай, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 29 мега бо савдо мешавад. харидор бошед, марҳамат рақами рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти баландтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва дастгирия фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Мерседес ҳастай бародаро, солаш 2004, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 2.4, коробка автомат, ҳолатиш бениҳоят хуб. мошин 4 баллони 80% дорад, матоъ, коробка ходовои соз, задаги пӯстагӣ надорад, нахадой, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, нарша 73 мега бо савдо мешавад. касоне харидор ҳастед, марҳамат рақами рӯи экранда занг занед.
дигар мошини моро бародаро Mercedes аст, солаш 97, сӯзишвориш газ, бензин, кузов седан, объём 1.8, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. Мошин бародаро ҳуҷҷат дорад, мато коробка ходовиш созай, на хадду бародаро фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, нақша 45 та мега. Ягон мошинхари аниқ бошад биё мега ай пеш мошина бина ҳай куна. Маъқул шавад савдо мешавад назди мошинда. کسان خریدار هستید میتونه که رقم روی کننده مراجعت کنید، معلوماتی بالاتر از صاحب ماشین دسترس کنید. این بود یک چند تا ماشینی که ما دسترس کردیم و پیشکش شما گردوندیم. شما رو همین ماشین، خانه، زمین، کارتی هر چیزی برای فروختن یا که رکلام داشته باشید در ایمو یا که واتساپ ما صورت و معلوماتش رو روان کنید. در ویدیو آینده حتما رکلامش میکنیم. و کسانی که کانال دا مهمان هستید خواهش میکنیم حتما ابونه شوید، چون که همه روزه از نوارهای نو مخبر شوید.